Салом алейкум бачаҳо, шумо мана мешиносед ҳамату, ман бахазалатой. Короче, дина шав соати 1 шав бачаҳо ай Тоҷикистон Дилшод Гуфтанӣ ай сеюм дар сайтиш дирмадагиян. Хоб наистан ки Бахтиёр салом алейкум, мо як одам қарзидорай. Масалан чӣ кун? Қартата парту мо дар қартати 36 000 бигзаронем. Вақте ман додарша занг задам ба номи Сайалӣ Гуфтанӣ пурсидам. Авай гуфт ки не акай ман надора. В общем телефон надора вообще. Ё мошеннико ам. Мошеннико ай Тоҷикистон ам бачаҳо. Ина Садлиё Дилшод дани время телефон надора дар Тоҷикистон ки бидроя. Ина сум 36 000 мегзарона номерои қатъа табки. Яка хитум намедуне ки мана бефоида бахана мегам бачаҳо. Итари мошенникора ман як палтума чапана пӯшим, лави оташ нашу мебарам. Так што бачаҳо ҳаракат кунед, нигаҳ кунед, фанту накунанд.